ҳайвонро аз пашмаш ва инсонро аз суханаш медоранд. баъзеҳо мисли мо ҳастанд, як тарафи рӯйашонро нишон намедиҳанд. инсон ба дил фикр мекунад. худатро дидан мехоҳӣ? ба даруни оина манигар, балки ба оинаи дарунат назар кун. ҷамоли инсон аз зебоии суханаш, камоли инсон аз дурустии кораш маълум мегардад. инсон махлуқест ки шакл мегирад. чӣ хеле ки фикр кунад, ҳамон хел шакл мегирад. ҷанг хубӣ надораду сулҳ бадӣ. шахсе ки сухани пурмаъно надорад, дод зада сухан меронад. на аз камгӯӣ, балки аз бисёргӯӣ бисёриҳо пушаймон мегарданд. сухан гуфтан маҳорати истифодаи ақл аст. сухани кас ақлу фазилаташро нишон медиҳад. омӯхтани суханварӣ аз омӯзиши шамшерзанӣ душвортар аст. сухандонӣ бигӯ, то ибрат бигиранд, ва агар сухан надонӣ хомӯшест, то инсонат шуморанд. сухани инсон ақлу фаросати инсонро нишон медиҳад. сухан аст ки инсонро ба роҳ медарорад ва сухан аст ки инсонро аз роҳ мебарорад. сухан ба мисли доруст, камаш фоидабахш аст, зиёдаш зарарнок аст. ба дарахт такя макун, ки дарахт мепӯсад, ба инсон такя макун, ки инсон мемирад. касе ки ҳаддашро медонад, ҳалок намегардад. нарм нашав, болоят мебароянд. сахт машав, шикаста мегардӣ. ягон роҳи зафар гулдор нест. шахсе ки бетайёрӣ ба қабр меравад, ба шахсе монанд аст ки беқаиқ ба дарё медарояд. кори осонро душвору кори душворро осон гуфта оғоз кун. пеш аз он ки дигаронро дуруст кунем, бояд аввал худамон дуруст шавем. фаромӯш макун ки занбуре ки дар даҳонаш асал дорад, дар думаш сӯзан дорад. бо гургон ошно шав, аммо табери дастатро мапарто. инсон аз қадам мондан дида зиёдтар ба забонаш бояд диққат кунад. дарёро дӯст дор, аммо дар соҳилист. шахсе ки асал ҷамъ кардан хоҳад, лонаи занбурро нест намекунад. ҳатто шер худашро аз паша нигоҳ медорад. он чизе ки инсонро барвақттар пажмурда месозад, танбалист. танбалӣ инсонро пеш аз вақт хазон мекунад. муаллим ба мисли шамъ аст. худаш месӯзаду ба дигарон равшанӣ медиҳад. гӯсфандон бечӯпон намешаванд. шахсе ки диққаташ ба намоз аст, гӯшаш дар азон мешавад. магӯ ки баъд намоз мехонам, зеро дирӯз намозашро хондем. онҳое ки роҳи ҳаёташон гуногун аст, набояд ба якдигар насиҳатгар бошанд. барои насиҳат марг басанда асту барои ғам хӯрдан қабр. аз насиҳат танҳо шахсони боақл истифода мебаранд. насиҳати беҳтарин намунаи хуб шудан аст. насиҳат кардан осон аст, ибрат шудан душвор. бадтарин нафрат ба ақрабои худ нафрат кардан аст. нафсро 4 чиз тарбия мекунад: хомӯшӣ, гуруснагӣ, танҳоӣ ва бехобӣ. инсонро бовар кун, аммо нафсашро не. ҳангоми шахсеро нороҳат кардан, аввал андеша кун ки ба худат ин амалро раво мебинӣ. дар оинаи шикаста кӯшиши дидани бутунро набояд кард. дар баъзе оилаҳо малоик ҳам ҳаст, шайтон ҳам. олим мурад ҳам зинда аст, ҷоҳил зинда бошад ҳам мурда аст. қалби ҷоҳилон дар лабҳояшон аст ва даҳони олимон дар қалбашон аст. падар шудан душвор нест, падарӣ кардан душвор аст. агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, ба канали ман обуна шавед ва ин видеоро ба дӯстони худ фиристед, то ҳама бохабар шаванд. агар шумо ягон шеър, ҳикоя ва дигар чизҳои пандомез дошта бошед, ба почтаи мо фиристед ва мо ӯро ҳатман нашр мекунем.